Assalomu alaykum ba hamma. Mina расидем до аэропорти Тоҷикистон. Омадан ягон проблема нест бародарон. Рафтанша баъди ки рафтам хабартон мекунам. Аэропорт Тоҷикистон даем. Я бародарони азиз, аэропорт Тоҷикистон. Азиз ҳама касар саломат бошед. Ина мо Тоҷикистонда растем. Бародарони азиз, ин аст Сомонаир. Худо нигаҳбон тамоша сог саломат. Билетай Москва 30,000, одамо 3500 гирифтам. Худо нигаҳбон тамоша. Ина миқомай чӣ фоида? سی هزار 32,000. Joga